алейкум бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусалмон, модаро, хоҳаро, бародарое ки дар ғарибӣ ҳастед, дар ватан ҳастед, аз куҷое тамошо мекунед. ҳазор раҳмати калом ба ҳар яктон ки ҳар як наворе ки ман мекунам имрӯзо бародарое ки дар пастӣ ҳастанд, ягонашон мешкананд, ягон хулоса дар як рӯзи базбин ҳастанд ки шумо дастгирӣ мекунед, бародарое ки аз дунё, модарое ки аз дунё мегзаранд, дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмати калом бародаро, аз ҳаматон хоҳиш аввали аввал чанд қа метавонед ҳамин видеоро лайк мон падилиста ки паҳн ки ҳамада ки имрӯз як модар дар шаҳри Москва аст бародарои азиз, дар морги Пятиви мегум то морги ана пятни судебни морг меган, ана пятни судебни панҷум судебни морг ҳам хида чи навигаторро бикунед ҳаминҷа меёрата, пеши ҳамин морг меёрата бародарои азиз. ана ҳамин бародаре ки дар бари ма дестен холаи ҳамин бародар мақсад ба мо муроҷиат кард, холаи дигариш аз дунё гузаштагие бародарои азиз, холаш ози дар ай Москва дуртар иншоалло пагада ҳаминҷа мешава. хоҳиш кард ки ҳамин дастгирӣ кунед ки ҳамин апаш мешава ё апаша ҳамун холае ки мода муроҷиат кард апаш мешава аз дунё гузаштагие. як хоҳиш як дастгирӣ кунед, чанд қай ки метавонед хайротона картаи бародар астаи оз бародарҷон чи кай ҳодиса кай шид акаҷон рӯзи ҷумъа соати 1:00 ҳамин ай дунё гузашт. ин соз буд ҳамин чӣ хеле ки дилаш айкор монда то мо мебиёем ки уже барвақт ай дунё гузашта. дар Москва чӣ кор мекард? Сиделка мекард. бародари аз нигоҳ кунед ки ин ҳамин модаре ки аз дунёстаге модараш камтар дар Тоҷикистон бемор будагия, бемори вазбин, ай фикри ҳамун ай фикри ҳамун намози пешина мехонаву камтар як дароз бикашонага ҳамин аз дунё мегзара модар. омадем ки шоқ шудагем худе? хова ин шоқ шудагем. ягон сурат, ягон чиз ки бародар нишон мекунем. ҳаст ягон сурат, ягон чиз ҳаст, не мақсад ба экран мо мемонем, ма дар роиш мекунӣ. бародаро мемонам ҳамҷа ягон сурат ягон ки мурдаги ҳам хизаи хак видеош ҳамҷа мемонам. шумо худтон тамошо кунед бародари азиз. аз ҳаматон хоҳиш мекунам чанд қай ки метавонед дастгирӣ кунед. карта ба номи ки буря? ба номи худам Гафур Музаффар. Гафур Музаффар карташ ин ҳамҷа ҳаст, номерош ҳаст. занг бизанед бародари азиз. пага иншоалло мурдар ҳамҷа мегирем ба Тоҷикистон равон мекунем. боқӣ сарбаланду худомобод бошед. худованд ёр мададгоротон бо мегӯям ки ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. салому алейкум.